Айна рафтем Шеринар, решо полностью ровно. Адреналин якта мезана. Кайф. Ассалому алайкум, подписчиков. Умедворам, ки сиҳату саломатен. Бародарон, хай, касе ки дар Душанбе ҳаста, ҳамин ресторан боми ҷаҳона, ҳамаш ҳамаи шумо медонед. Ай 18:00 то 23:00 кор мекунад. Хӯрокҳои бамаза, артистои мощный. Короче, бародарон, хай, иншолло, ин ҳами дар бораи и короткий ман гап мезанам, потому что ҳозир дар друж медроем, ҳамун салат, чизе ки дар он ҷо ҳаста, полностью реклама мекунам, артистора реклама мекунам, дарунша реклама мекунам. Так что ай шумо фақат омадан, отдых кардан, живой музыка, овқото да гап неста. Ҳозир худам мехӯрам, мебинам, чи хеле бамаза ё бемаза. Так что мо шуморо интизор ҳастем, бо мо бошед.